дар рӯзи аввали чемпионати Осиё ба ҷудо ки дар шаҳри Бангкоки Таиланд ҷараён дорад, Тоҷикистонро се варзишгар Муҳаммад Солеҳ Қувватов, Эмомалӣ Нуралиев ва Обид Ҷебов муаррифӣ карданд. Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар вазни то 60 кило дар даври аввал озод буд. Қувватов рақобатҳоро дар даври дуюм муқобили мизбони чемпионат Ҷетсакадор Сукай оғоз намуд. Ин ҷудокори тоҷик ҳарифашро дар сонияҳои аввал бо партофти зебо ба тахтапӯш зад ва имтиёзи пон ба даст овард. дар марҳилаи чорякниҳои паҳлавони мо бо Шерзод Давлатов аз Қазоқистон нерӯсанҷӣ намуд. мутаассифона дар ҷараёни ин дидор варзишгари қазоқ аз як зидди ҳамла истифода намуда имтиёзи пон ба даст овард ва дар нерӯсанҷии мазкур даст боло шуд. Муҳаммад Солеҳ бошад муборизаро дар даври тасаллубахш идома дод. ӯ дар як рақобати сахту сангин ки то вақтҳои тиллои тӯл кашид бар намояндаи Баҳрайн Руслан Полторацкий зафар ёфта имкони ба даст овардани нишони биринҷиро пайдо намуд. барои ба даст овардани нишони биринҷии чемпионати Осиё Муҳаммад Солеҳ Қувватов бо Нуродил Алжан аз Қазоқистон рӯи татамӣ баромад. 4 дақиқаи вақти асосии нерӯсанҷӣ бидуни ба даст овардани натиҷаи назар аз ҷамъбаст шуд. дар сонияҳои аввали Голден Скор паҳлавони тоҷик соҳиби имтиёзи юко гардид ва яке аз медалҳои биринҷии чемпионати Осиёро дар вазни то 60 кило моли хеш кард. ҷудокори соҳибноми тоҷик, иштирокчии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 Эмомалӣ Нуралӣ ки дар вазни то 66 кило ҳунарнамоӣ мекунад, дар рақобати аввали хеш дар чемпионати Осиё бо Тойлу Муратов аз Туркманистон даст ба гиребон шуд. бештар аз як дақиқа мондан то анҷоми вохӯрӣ Эмомалӣ соҳиби имтиёзи юко шуд ва маҳз ҳамин имтиёз паҳлавони тоҷикро дар рақобати мазкур пирӯз гардонд. дар рақобати дуюми хеш Эмомалӣ Нуралӣ бо Абулфазл Маҳмудӣ ҷудокори эронӣ нерӯсанҷӣ кард. Эмомалӣ дар сабқати мазкур ба осонӣ ҳарифи хешро шикаст дод. ӯ аввал соҳиби имтиёзи юко гардид ва дар дақиқаҳои охир ҳарифашро ба тахтапӯш зада соҳиби рохати марҳилаи чорякниҳоӣ гардид. барои ба даст овардани гузарномаи сабқати ниҳоии чемпионати Осиё Эмомалӣ Нуралӣ бо ҷудокори ҷумҳурии Ӯзбекистон Замоншарӣ Бегмуродов хувасанҷӣ кард. дар дидори мазкур ҳарчанд варзишгари тоҷик дар баробари ҳарифи хеш маҳорати арзанда нишон дод, аммо бо 3 шидо мағлуб шуд. дар рақобат барои ба даст овардани медали биринҷӣ Эмомалӣ бо Эржан Еренкайпов аз Қазоқистон зӯрозмоӣ кард. дар сонияҳои аввали вақти тиллоӣ варзишгари мо бо маҳорати воло ҳарифи хешро ба тахтапӯш зад ва соҳиби медали биринҷии чемпионати Осиё шуд. Эмомалӣ Нуралӣ билохира тавонист ки ҳарифашро ноком кунад. ҷудокори дигари тоҷик дар вазни 66 кило Обид Ҷебов низ дар рӯзи аввали сабқатҳои чемпионати Осиё нишони биринҷӣ ба даст овард. Ҷебов дар рақобати аввали хеш Гаврид аз Ҳиндустонро дар ҳолати осаикоми нигоҳ дошт ва рӯи хешро ба даври баъдӣ ҳамвор кард. мутаассифона дар марҳилаи чорякниҳоӣ Обид Ҷебов аз Замоншарӣ Бегмуродови ӯзбек мағлуб шуд. дар рақобати тасаллубахш Обид Ҷебов дар як нерӯсанҷии бисёр ҷолиби диданӣ Абулфазл Маҳмудӣ намояндаи Эронро ноком кард. дар мубориза барои нишони биринҷии Ҷебов дар дақиқаи аввал Ҳаянг Жанг ҷудокори ҷумҳурии мардумии Чинро бо имтиёзи пон мағлуб кард. бо ҳамин тартиб дар рӯзи аввали чемпионати Осиё оид ба ҷудо ки дар шаҳри Бангкоки Таиланд ҷараён дорад, паҳлавонони тоҷик ба гирифтани 3 нишони биринҷӣ мушарраф шуданд.